مدینه جان اگر کدام بچه افغان کدام وقت اما تو به دلت باشه از خودت خواستگاری کنه پدر مادر تو رو یک بچه افغان میده یا نه؟ از مادر پرسیدن نکن. مادر جان اجازه میدی؟ اجازه میدی؟ тамошобинони азиз, шахсоне ки барои граниса гузаштан танқисӣ мекашед, марҳамат ба шумо як компанияи беҳтарина ба шумо совет медиҳем, компанияи Баха. рақамҳо дар рӯи экран ай занг бизанед, айноми Меҳробро гап занед, ҳатман ба шумо скидка карда мешавад. мошинои комфортни фарзонаи Хуршед ва Мадина Ағназарова дар майдони ҳунар агар ҷавлон зананд, кадомаш беҳтар месарояд? фикр мекунам андешаҳо гуногун ба назар мерасанд, зеро мо хуб медонем ки ҳунар чашмаи зоянда ва умеди поянда асту ҳар сароянда миёни халқ ҷой ва услубу нуфузу мартабаи худашро соҳиб аст. фарзонаи Хуршед духтари примадонаи саҳна Сурайё Қосимова ва хоҳари Шабнами Сурайё буданашро ҳама медонад ва меҳру муҳаббати суруд дар рагу мағзу устухонҳояш ҷориянду маҳз ин истеъдод миёни ҳунармандони беҳтарин мавқеашро даҳчанд баланд бардоштааст ки мо ҳамарӯза шоҳид низ ҳастем. аммо интихоб озод аст ва касеро маҷбур карда намешавад ки мухлиси Фарзона бишав ё аз Мадина. баҳогузор халқ асту халос. ба андешаи шумо мухлисони Фарзонаи Хуршед дар кишвари мо зиёданд ё Мадина Ағназарова. даста ба гардан лола ба ҷанҷур омадум бемор мерам лола. ҳавои ту гул мекунад шоха ба шоха чаман ба чаман аз ту муаттар мешавад лола ба лола чаман ба чаман. Мадина Ағназарова низ аз шумори ситораҳои дурахшони кишвар ҳисоб меёбад. садояш сарҳадҳоро убур намуда тамоми форсизабонҳои рӯи дунё дӯсташ медоранду ба санъаташ қоиланд. Фарзона низ ҷаҳондидаву ҷаҳоншинохта аст, инро хуб медонем, вале сабки кадоме аз ин бонувон ширину дилчасп ва ҷазоб аст. шумо муайян созед. як нигоҳ соям накунӣ дилам дар мегирад, шона бар моям накунӣ дилам дар мегирад. садҳо сипос ای به‌بها کردی مرا از غم رها. مدینه Ағназарова шояд дар ин назарпурсӣ ки тариқи комментария рафта истодааст бой диҳад, вале мухлисони ҳунараш бо як дили пур иброз медоранд ки Мадина аз Фарзона дар санъат кам нест ва ӯ арзандаи тоҷи маликаи ҳунар дар кишвари мост. мухлисони Фарзонаи Хуршед имрӯз давои дигар доранд. пас аз Шабнам Фарзона шоистаи таҳсину офаринҳост, вале аз назарсанҷии пешин ки миёни Нозия ва Ёсамин Давлатова пешкаш карда будем, ҳамагӣ бо як овоз Нозия мегуфтанду эътироз менамуданд ки Ёсамин ҳеҷ вақт ба Нозия баробар набуду нест. зеро Нозия солҳост рӯи саҳна ва Ёсамин бошад навпайдост. ин навбат сафи мухлисони кӣ бештар аст, Мадина ё Фарзона? хорухдор аст ки ман саломат букуну як даста гуле баста равонат букуну як даста гуле баста якино баста сад барги тара яксаду як дона биёра як чаллаи алмоси баром ҳадия биёра. танҳо шумо муайян карда метавонеду халос. ба андешаи муҳаққиқон ҳардуни садои ширин ва обрӯву нуфузи беандозаро соҳибанд, вале тамошобинони канали шоу ситораҳо тамоман андешаи дигар доранд. чуноне мебинед мо аз зиндагии шахсии ин дубоно ҳарф намезанем, касеро бад ва касеро нек намегӯем, зеро ба ин ҳақ надорем, аммо назарпурсиро ошкор пешкаши мардум намудан ин вазифаи мост. Мадина Ағназарова бо сурудҳои машҳуру маҳбуб тавонист диққати ҳамагонро ба худ ҷалб намояд. бо чашмони бодомӣ, нигоҳи серҷазоб ва қомати чун сарв хиромонаш ҳамагӣ пеши ҳусни расояш моту маҳбутанд. гарчанде то имрӯз ягон сирри зиндагиаш ошкор нест, вале ба ин нигоҳ накарда халқ бо ширингуфториву рақсҳои ҷаззобу сурудҳои мондагораш дӯсташ медоранду ошиқаш ҳастанд. фарзона низ аз таърифҳо болотар аст, зеро ҳунар дорад, ҷозиба дорад ва аз ҳама муҳимаш хислати заминиву оддиву хоксорона дорад ки
ҳамагӣ шефтааш гардиданд. Кӣ беҳтар мехонад, Фарзона ё Мадина? ин ро танҳо шумо бо комментария исбот карда метавонед. мо интизори лайку комментария ва обуна шудани шумо ҳастем азизон. бо мо бимонед. گل نقشی نگاری عاشق دل فگاری بویت ریارم آه دیوانه